ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошем оғоз мекунем. чемпиони вазни миёнаи UFC Билол Муҳаммад аз роҳбарони UFC талаб кард ки дар поёни акси ӯ парчами Фаластинро монанд. биёед суханҳои Муҳаммадро гӯш мекунем. аз ман доимо мепурсанд ки парчами ту дар куҷост. ба ман номаҳои хеле зиёд дар ин бора менависанд ва ман фикр мекардам ки дар он ҷо ягон иштибоҳ аст, лекин онҳо то ҳол ин корро ҳал накарданд. барои ҳамин ман хостам ки оиди ин масъала гап занум ва умедворам ки Дана ба ин кор таваҷҷӯҳ карда онро ҳал мекунад, чунки ӯ доимо мегӯяд ки тарафдори сухани озод аст. мегӯяд ки даҳони ягон касро маҳкам намекунад ва ба одамон иҷозат медиҳад ки касеро ки хоҳанд ҳамонро дастгирӣ кунанд, навиштааст Муҳаммад. ва дӯстон, баъди ин суханони Билол Муҳаммад, UFC кори ӯро ҳал карданд ва акнун дар поёни акси ӯ парчами Фаластинро дида мешавад. ногуфта намонад ки Билол Муҳаммадро рӯзи 11 май дар турнир UFC 315 муҳориба зидди довталаб Ҷек Делла Маддалена интизор аст. диққат: 20% скидка дар ҳама дороҳои ширкати шифофармо то охири моҳи Рамазон ва ҳамчунин ҳиҷомаи тамоман бепул. чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. шаби гузашта пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 313 маълум шуд ва ҳозир мо пешкаши шумо мекунем. пулҳои коркардаи Магомед Анкалаев $2,282,000, $750,000 барои муҳориба, $32,000 аз тарафи спонсорҳои UFC ва $1,500,000 аз намоиши пулӣ. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Алекс Перейра бошад $4,42,000, $1,000,000 барои муҳориба, $42,000 аз тарафи спонсорҳои UFC ва $3,000,000 дигар аз намоиши пулӣ. пулҳои коркардаи Ҷастин Гейҷи $1,421,000, $500,000 барои муҳориба, $21,000 аз тарафи спонсорҳои UFC, $50,000 бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом ва $850,000 дигар аз намоиши пулӣ. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Рафаэл Физиев бошад $766,000, $300,000 барои муҳориба, $16,000 аз тарафи спонсорҳои UFC, $50,000 бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом ва $400,000 дигар аз намоиши пулӣ. ва дӯстон, шояд савол пайдо шавад ки чаро Анкалаев ғолиб шуд, лекин аз Перейра дида пулӣ камтар кор кард. барои оне ки Перейра ҳамчун чемпион ба муҳориба баромад, ана Анкалаев бошад ҳамчун довталаб ва боз Перейра айни замон яке аз ситораҳои калони UFC аст. чемпиони пешинаи вазни нимсабуки UFC Илия Топурия гуфт ки ҳам дар замин ва ҳам дар стойка аз Ислам Махачев дида зуртар аст. Махачев ҷангвари хуб аст, лекин ба назарам ман дар ҳама ҷо аз ӯ дида зуртарам. дар зарбазании ӯ ман ягон чизи махсусро намебинам. дар гӯштин ӯ хуб аст, ӯ бақувват аст. маълум аст ки ҷисман ӯ хеле сахт аст. ӯ ҷангвари сахт аст ва ин чиз рост аст. лекин ман медонам ки ӯро чӣ дар стойка бошад ва чӣ дар замин фавран шикаст дода метавонам ва ягон чиз маро маҷбур карда наметавонад ки дар ин бора шубҳа дошта бошам. ба шумо гуфтанем ки ҳоло ҳам номи рақиби ман маълум нест. агар ки ман Ренато Майкано ё ин ки Дэн Хукер мебудам, бо эҳтимоли калон ба осонӣ соҳиби муҳориба мешудам. лекин вақте ки ту Топурияи, муҳориба ташкил кардан осон нест, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, дар ҳақиқат ҳоло ҳам маълум нест ки якум рақиби Илия Топурия дар вазни сабук кӣ мешавад. ба фикри худи шумо дӯстон, аввалин рақиби Топурия дар вазни сабук кӣ шуда метавонад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.